Салом арз мекунам ба ҳама бардораи муҳоҷири тоҷик. Хуш омадед бародар азиз ба канали ман. Марҳамат карда бодороин подписатсия кунед. имрӯза мехостам оиди қоссахонаи инсон ба шумо як маълумоти хурдака расонам. марҳамат карда тамошо кунед ва маълумотҳоро бо худ гиред. чуноне ки мо шумо дида истодаем, дар ин ҷо бо рангҳои зард ишора карда шудааст. устухони пешони инсон, инро мегӯянд ос фронталис, бо забони русӣ лобная кост мегӯянд, бо забони тоҷикӣ ос фронталис. чуноне ки мо шумо мебинед, дар ин ҷо сурохҳои хурдакаканд. аз ин ҷо каналҳо, яъне каналҳои нервҳо мегузаранд. ва баъзан бародаро савол медиҳанд, ки мо мехоҳем бинем тарзи шакли ҷойгиршавии дандонҳо. ина бинем бародаро азиз, тарзи шакли ҷойгиршавии дандонҳо, инро мегӯянд бо забони лотинӣ ос максила ё верхняя челюсть. дар ин ҷо мо мебинем устухони рухсора бо забони лотинӣ ос зигоматикус, бо забони русӣ скуловая кост. баъзан бародаро савол медиҳанд, ки устухоне ки гӯшт ҷойгир аст чӣ ном дорад? инро мегӯянд ос темпоралис. височная кост бо височная кост бо ранги зард ишора карда, бо ранги сабз ишора карда шудааст. дар ин ҷо мо мебинем ҷафҳое ки устухони инсонро ба қисмҳо тақсим мекунад. бинем бародаро азиз, чӣ хел ҷаф мегӯянд. ин устухоне ки мо шумо мебинем зарди норанҷӣ, инро мегӯянд ос париеталис. тёмная кост аз ду тараф. ва устухони оқиби сар, паси сар, инро мегӯянд ос оксипиталис. затилочная кост. аз ин ҷо сурохи форамен ротундум мегузарад, ки инро мегӯянд сурохи калон. аз ин ҷо сар мешавад пайвастшавӣ, мораҳои гардан, ва аз ин ҷо ҳаромат мегузарад. ҳамаи нервҳоро мегузарад ба ин ҷо, ба поён ба воситаи муҳраҳо. ин ҷо мо мебинем ос палатина бо ранги сурх. нёбная кост. сочник аз оқиб вомер постериор. ина бинем бародари азиз, ҳар як инсон бояд қоссахонаи сари худша бинад, ки чӣ хел аст, ва тасаввур кунад, ки мо аз ҳамин устухонҳо иборат ҳастем. хуб бародари азиз, саломат бошед. саволо бошад дар таги комментария нависед.